Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза буқои калон, буқои майдан ай ноҳияи Хуросон Уялӣ. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва ҳамун лайки бобигира биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед, чунки дар ин канал иншааллоҳ беҳтарин видеоҳо мешавад. Бародаро, аз шумо бахшиш, мо интернети безлимитро подключать кардем, нав подключать шид, ҳамин саат подключать шид, ба ҳамон хотир мо ин видеоро дина напартофтем. Бародаро, видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки мақсад дастгирии канали моро мехоҳанд, ина рақамҳо дар рӯи экран. Чанд қай зуртон мераса, ина рақамҳо дар рӯи экран. Худо нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, буқаи сифед 56 5600 мега, бозорда 5500 кан додагиш нест. 5500 ман кадам надод, намегирам, ҳозир охири бозорда. 5500 кан додаги нест. Соҳибш мега мебарам бозори дига меёрам. Ҳеҷ гап не. Бародарои ғариб тамошо кунед, роҳат кунед. Ина буқаи сафед. Бародаро, буқаи сияҳи калон нархша 10000 сомон мега. Бозор чанд чика? 86. Бозорда 8600 чикан додагиш нест. Нархша 10000 сомон мега. Тамошо кунед буқара. Ина дӯстони азиз, буқаи фурӯшӣ чанд гуфт нақша? Чанд ҳазорш меге? 7.5? 7.5 ҳазор сомонш мега. 7.5 ҳазор сомон. Буқаи хуба 7.5 ҳазор сомон. Буқа ба гов ҷанг дорад. Дӯстони азиз, буқаи зард ира 8.5 ҳазор гуфтӣ? 8.5 ҳазор сомон мешавад, бо савдо мешавад. 8.5 ҳазор сомонш мега, бо савдо мешавад. И бозор чанд чика боша? 7000. Бозорда 7000 чикан додагиш нест. 7000 сомон. Ина бародаро, буқа 5.5 ҳазор сомонш. 5.5 гуфтӣ? 5.5 ҳазор сомонш мега. Го ака. 5.5 ҳазор сомонш мега. Савдо мешавад. Бозорда 4500 чикан додагиш нест. 5.5 ҳазор сомонш мега. Номерои телефон биё, номерои телефона чанда? 4 8 4 8 номерои телефонш бародаро 4 8 38 38 286 286. Занг занед, ина бо савдо мешава. Ай 5.5 ҳазора. Ай 5.5 бо яктига дори, дута дора. Ина якта, яктига дар хонаша. Ай 5.5 ҳазор сомон бо савдо меша, занг занед. Ина бародаро, буқа. Ин нақша чанд ка яка? Ака, нархи чанда? 5000 меган, дар 4500 намечӯрад. 5000 меган. 5044 надоса ина. Дар 44 надодаис ина бародаро. Шояд ягонта мол дорам, Буқаи хуба. Бародаро, буқаҳай. Ира чанд гуфти нақшаи буқара? Буқара нақша чанд гуфти? 5000 сомонш мега буқара нақша. Нақша 5000 сомон. Бозор чанд чика боша? Бозор чанд чика? 442. 4200, 4000 ка. Чен додагиш нест. И ғаноҷина чи? Ғаноҷина 45. Ғаноҷин 4500. Бародаро, буқа, буқаи сип сия. Нархша чанд кай? Нархш чанд ака? 7000 сомониш мега нархша. Бозор чанд чика? Бозорда 6500 шкан додагиш нест. 7000 сомон нархш. 7000 сомон. Бародаро бақа нархша чанд каяка? 5200 5300 мегӯянд. Бозор чанд чика буша? Бозорда 52 53 бозорда кайсанш 5200 5300. Ишмо нархша чанд меге? 6000 мега, бу муомила дорад. Бародаро буқай зард. Ин нархша чанд каяка? 6. Харида ишо 6600 бародаро, ина харидагӣ шай. Буқай зард 6600. Буқа бародаро. Ира чанд каяка нархша? 7000 сомониш мегӯяд. Бозор чанд чика? Бозорда 6500 чикан додагиш нест. Нархиш 7000 сомон. Бародаро буқҳои фурӯшӣ чанд чикаи зарда? 5800 сомониш мегӯянд. 5800 савдо мешавад. Бозор чанд чика? 5500 бозор кардиша бародариш нест. Сиёҳ бародаро. Их чанд харида? Чанд? 5000 сомон. Ира харидагиам бародаро. Бародаро ғаноҷино. Ҳаҷ ғаноҷин ана? Ғаноҷин. Ира чанд гуфтӣ? 3800 мегӯяд алабаларо. 3800. Ғаноҷини ёшай. Ира 3000 мегӯяд. 3000 сомон нархш. Бозор чанд чикара кайра? Бозор 25. Бозорда 2500 чикарга додагиш нест. Бародаро буқай алабала. Нархша чанд каи? Нархш чандай? 8000 мегӯяд, 6,5 додагиш нест бародаро. Буқай фарқи бахшяка. Бародаро буқа нархша чанд ки? 5500 мегӯянд нархша. Бозор чанд чика? Бозорда 5000 шкан додагиш нест. Айни акам. Айхтан ака? Буқа ина бародаро 6800 мега. 6800 бо савдо мешавад. Бозор чанд чикар акаҷон? Бозорда 6300 чикар додагиш нест. 6800 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, буқаи сифед 56 600 мега, бозорда 5500 шикан додагиш нест. 5500 ман кадом надод намегирам, ози охири бозорда. 5500 шикан додаги нест. Соҳибш мега мебарам бозори дига меёрам. Ҳеҷ гап не. Бародарои ғариб тамошо кунед, роҳат кунед. Ина буқаи сафед. Бародаро буқаи сияҳи калон нарха 10000 сомон мега. Бозор чанд чика? 86. Бозорда 8600 шкан додагиш нест. Нархша 10000 сомон мегӯяд. Тамошо кунед буқара.